Seska Elegans соли барориш 96 дӯстони азиз. Манин намуди бернаи мошин. Мана манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроника, менинҷа CD плеер дорад, дута сиденаҳои пеш обогрев, сентр замок, монитор, пробегаш 194 000 километр. ёдовар мешавем, кондитсионераш ҳам кор мекунад. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.2 сӯзишвори дизел мебошад. расходаш 6.9 литр ки 100 км мегардад. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош то моҳи ноябри 2021 дӯстони азиз. нархи мошин 44 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 808 79 68. BMW соли барориш 2015 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначои пешаш электроника, бортош компютер, ҳамаи наворотҳои ин замона дорад дӯстони азиз. мана ҳама ҷош компютер мебошад. мана бисёр дар ҳолати хуб. коробкаш автомат робот мебошад. боз ман инҷа люкам дорад. сидениҳо лифт дӯстони азиз, сидениҳош обогрев. ҳолни наворотҳои ин замона. манин салони қафои мошин, салони қафои мошиншам бисёр дар ҳолати хуб. мана сидениҳои қафош лифт дӯстони азиз, обогрев. боз манин мониторҳо дорад. мана инҷа хоҳед мисол пасту баланд када мешавад. бисёр як ҳолати замонавӣ. нархи мошин 391 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 30 70 00. Seska Elegans соли барориш 95 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин. чӣ хеле ки дида истодед? манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед? 4 электропакет, коробкаш механика, менҷа CD плеер дорад, сентр замок дӯстони азиз. пробег 409 000 километр пробег. боз менинҷа мониторам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз чӣ хеле ки дида истодед? люкам дорад. ако мотораш ча? ёдовар мешим ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. мотораш 1.8 сӯзишвориш газ бензин. расходаш 12 та газ ки 100 та мегардад дӯстони азиз. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 822 28 82. Opel Ashke соли барориш 2008 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон
Katta oynoyu peş elektri, boz oynachoy peşi ham elektronika mebosad. Коробкаш механика ва инҷа центр замок, CD плеер дорад. Пробегаш чако? 167,000 километр пробег. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дида истодед? Ҳолати салони қафои мошин. Мотораш 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, расходаш 10 такиди 100 мегардад. Нархи мошин 48000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 760 40 00. Pradо соли барориш 2012 дӯстони азиз. Мошин вагони мебошад, европейка. Манин намуди бернаи мошин. намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мана намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, сиденьё кожини, абагдев бо сиденьёш лифт мебошад. бортош компютер, коробкаш автомат дӯстони азиз. мана ҳама наворотҳои ин замонаш ҳаст. калитош старт стоп чӣ хеле ки дида истодед. манин боз люк дорад дӯстони азиз. бисёр як мошин дорои бисёр як хуб мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. қафои мошинам сиденьёш кожини дар сатҳи аъло. мотор 3 сӯзишвори дизел мебошад. расходаш 10 та ва 100 мегардад дӯстони азиз. бо трасса ва камтар мехӯрад раҳои роста. мани ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 340,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 753 13 13. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорза дореду дар фикри сафти он ҳастед. пас наворбардорони касби студия баҳодур дар хизмати шумо. студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.